салом алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем 12 дарвоза 6 рияд ҳамиҷа куртои духтагии паплен доинг бо ҳам доинг омае ака баҳор кишида ҳама доинг овардисай бози конкуренсия барои доингай 150 сум то размери 60 доре на анаи барои апои бузбалам хушрӯ рафтистан мегӯяд соҳибаш материалаш аҷибот зур будааст. шумо чанд наму доред апа ҳозир? 8 расветка доранд. нархшон 150 сум. мехаридагӣ ба гуфтаи ҳами афам ки мехаридагӣ роҳат мекунад наиш ғавс бидай ҳамиҷа ҳами папленои доингам ҳам ғавс дора бо харид баъзиш камтар тинуктар одамое ки камтар бо тинуктара дӯст медоранд уводам будастай барое ки бинам тобистона ҳам ҳастай ина ҳама ҷо офтобиай мисол касе ки метавонад харид карда омада то чанд солан ё ина размери 50 то 58 размеран ё чанд 60 то размери 60 дорем не фақат паплен нишон медиҳад иван паплен ая ин рибка хати духтагӣ то 60 размер дорад инам 150 сум бо ин моделҳои дигар хел мисол аям паплен ая па ям паплен ана ишам зур ина марҳамат бибинед инаи папленаш бо дигар хел духтагӣ ина нархаш 170 ая дона ана иша зур духтагиам ина барош аҷоибот ая и барои духтарако ая ина папленаи нав инаича хеле ки шумо ина дидестен иҷа ҷои аптовиай бо метавонед касе ки аптови хариданияй мия договор мекуна нархи аптови қатъи маслиҳат мекуна аптови мегира ана иҷада ма аснос барои ҳанами кирта умам ки бибинед чӣ хел моделиш зур кардагиай бо кнопка хати ина марҳамат ина чизое ки шумо да ҳастай хай касе ки омода метавона бия харидорӣ кунад касе омода наметавона метавона ки занг бизана мо ҳамаи чизора доставка дорем бе тамоми шаҳрҳои Россия ҳамаи шаҳрҳои Россия мо доставка дорем метавонем ки занг бизанем чизи дилхотона тестар фақат тестар вақте тамом шава баъд него вақте ки тестара биёем ё гирен ё ки заказ мекунем мо шумода доставка мекунем боқи сарбаланду обод бошен видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунем худоҳофиз